саломи чемпионӣ ба ҳама мухлисон, ҳаводорон ва онҳое ки кам Барселонаро тамошо мекунед. Муҳаммад Гаиров шуморо дар канали Барса ТЖ хайрамақдам мегӯяд. Умедворам ки баъди истиқболи чемпионии дастаи дӯстдоштаатон ҳама сиҳату саломатед ва акнун кам ба худ омада истодаед. Зеро бархе аз мухлисони Барселона ҳанӯзам чемпионии Барсаро истиқбол доранд. Таи чанд рӯзи охир тарабхонаву тӯйхонаву бураку мураку бару мару кӯчаву паскӯчаи шаҳри Барселона пур аз мухлисони Барселона буд ки аз чемпионии 27-уми дастаи худ дар Ла Лига истиқбол мекарданд. Барселонаи хави ин чемпиониро бо як автобуси бузурге дар кӯчаҳои шаҳри Барселона ҳамроҳ бо дастаи занонаи Барселона истиқбол гирифт. Дар ин истиқболи гӯшношунид каму ғам не 76 000 ҳаводори Барса ширкат карда бо ҳайҳоу то ними шаб гӯши осмонҳоро кар карданд. Бояд гуфт ки онҳо ин рӯзро 4 соли дароз интизор буданд. 4 соли дароз. Офарини мухлисони Элче Испания, Веронаи Италия ё Динамои Москваву хуҷанд ки гуфти воймои худам миллион сол шуд ин рӯзро интизоранду чунин карнавалҳоро ба хотири чемпионии дигарон ангушт дар даҳон нигоҳ мекунанд. Мухлисони Барселона то ҳадде ба ин ҷашнгирӣ дода шуда буданд ки ҳатто хабар наёфтанд ки Реали таърифи ҳарифи аршаду сарсахти Барса дар нимфинале Лигаи чемпионҳо аз дастаи нафари барои Барселона азизу мутабар Пеп Гвардиола дар иттиҳод шикаст хӯрд. Шикасте ки Пеп пуху прахи Реалро бароварда исбот кард ки имсол Реал ба чемпионӣ дар Испания сазовор набуду то ин нимфинал аз ҳисоби фард баромад. Як бори дигар хотирас мешавем ки Барселона 4 давр пеш дар бозӣ бо Эспаньол дар сафар ба ин пирӯзӣ расид ва албатта ҳама тӯю тантана дар Барселона баргузор шуд. Онҷо бошад баъди хотимаи бозӣ мухлисони Эспаньол ба майдон даромаданду на Левандовскиро куфтанду на Фатиро куштанд. Онҳо аслан ба бозингарони Барса ягон коре надоштанд. Онҳо барои эътироз ба бозингарони Эспаньол ба майдон даромаданд ки ҳамакнун баъди ин шикаст аз Ла Лига гуфти бобои уруқ қочуб кету. Барселона албатта метавонист ки аз рӯи ин амалкард мухлисони Эспаньол ба Хавьер Тебас шикоят барад, аммо гуфти Игнат Петрович шикаст не до этого. Ва ҳам Жоан Лапорта гуфтааст ки Барселона бояд ба ин масъалаи кӯчак дар чунин рӯзи хурсандӣ умуман аҳамият надиҳад. Хулас ин номаъқулии мухлисони Эспаньол сарфи назар карда шуд. Акнун бозиҳои боқимондаро Барселона дар ранги чемпионӣ хоҳад гузаронид ва ҳарифи навбатии Барселона Реал Сосидад мебошад ки айни замон мақомдори зинаи 4-уми ҷадвали Ла Лига мебошад. Биёед якҷоя бинем ки кадом бозингарон имкони ба майдон омадан доранд. Тайёрен? Пас рафтем. Дӯстон, тамошои бозиҳои Барселонаро ва ҳамчунин дигар рақобатҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди серноки мо TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бо назардошти вазъияти мавҷуда ман Тер Штегенро дигар дам медодам, аммо бо назардошти он ки ӯ метавонад рекорди нав кунад ё баръакс дарвозабони дуюми даста шумораи голҳои сардодаи Барсаро афзун накунад, бо эҳтимоли зиёд Андре дар дарвоза мемонад. Араухо бо эҳтимоли зиёд дар ин бозӣ ширкат намекунад ва бо ин назардошт Кристенсен ва Кунде бигзор ин навбат дар ҳайати аввалия бо Алонсо ва Жорди Алба бозӣ кунанд. Дар миёнаи майдон ҳам Педри бо иллати кӯчаки ҷароҳат пайдо намешавад ва ҷои ӯ бо Де Йонг Кейсеро баровардан мумкин. Чаро ҷои Бускес не? Гап сари ин ки Бускес яке аз бозингароне мебошад ки қариб дар ҳамаи бозиҳо ширкат карда, аммо гол наздаст ва ҳамдастаҳояш бо назардошти он ки Серхио мавсими охиронро дар Барса пушти сар мекунад, ба ӯ эҳтимоли ҳолати голзанӣ фароҳам биёранд. ҳадди аққал ягон пеналти кор кунанд ки ӯ бегол наравад. Гави низ аз сабаби зиёд доштани корти зард дар ин бозӣ ширкат намеварзад. Дар хатти ҳуҷум бошад албатта Левандовскиро баровардан дар кор, зеро ҳанӯз муқобилияти ӯ Карим Бензима барои беҳтарин нишонзани Ла Лига дар ин мавсим идома дорад. Ҳарчанд ҳозир Палyak бо тавофути 4 тӯб дар пеш аст, аммо ӯро Карим мегӯям ва диди ки боз хетри кард. Ана биги дигар. Фикр дорам Усман Дембелеро ба якборагӣ дам додан мумкин. Бигзор сахташ нарасад, аммо бе ӯ ҳам мешудааст ку. Аз эҳтимол дур нест ки Усмон ака бо омадани Месси ҷои истиқомати худро дигар мекунад. Бигзор Ферран Торрес ва Ансу Фати ба майдон биёянд. Аз дасти ин ду патсан ҳам ягон хок намеояд, аммо ақаллан барои фурӯхтанашон худро
нишон диҳанд ё Барселона барои бо нархи як қубча тарбуз ақаллан фурӯхтан онҳоро нишон диҳад. Охир давоми як мавсими калон агар хато накунам ҷамъу ҳардуяш 5 гол назиданд. Рафина ин мавсим хеле хизмат кард ва бигзор таксариҳоро калон монда голзании Фатиро тамошо кунад агар ростӣ ӯ гол занад. Ин дар ҳолест ки Рафина ҳам ба фикрам ин мавсим Барселонаро тарк мекунад. Албатта ин як ҳайати эҳтимолие буд ки мо ҳам ту пешниҳод кардем, аммо аз онҳое ки мо инҷо гуфтем аниқ чанд нафар дар ҳайати аввалия пайдо хоҳанд шуд. Чунончи гуфтем, Барселона ба ин бозӣ дар ранги чемпион меояд ва одатан чунин бозиҳо бо мушкилӣ даст медиҳанд. Албатта дар карьераи футболбозии хави чунин ҳолатҳо зиёд буданд ва ӯ хуб медонад ки бачаҳоро дар чунин рӯз чӣ гуна таҳрик диҳад. Зеро агар ба Барселона хол барои чемпионӣ лозим набошад, ҳам барои престиж хеле зарур аст. Хотиррасон мекунем ки Барселона баъд аз чемпионӣ аввалин бозии худро дар Камп Nou 20 май гуфти сағираҳои ТВ варзиш дар дили шаб бо Реал Сосидад баргузор мекунад ки барои дар чоргунаи беҳтарин ҷой гирифтан ин бозиро ба дандон хоҳанд қапид. Хулас, як бозии диданӣ моро дар пеш аст ва аз шумо даъват мекунем ки якҷоя бозии Барселонаи чемпионро тамошо кунед. Барои имрӯз тамом. Моро дар Инстаграму Телеграм ҳам бинед. Барои ҳамаи шумо барори кору бо Барселона ғолибиятро таманно дорам. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.